салом программистон, марҳамат ба дарси дуюми мо. Дар ин дарс бачаҳо мо қатъи шумо камтар дигар дар бораи Python меомӯзем. Чӣ хеле ки дарси якумда мо аллакай гузаштем дар бораи Python, функсияи Python барои чоп кардани любой гап мешава истифода мекунем. Мо дар он дарс фақат hello world чоп карда будем. Лекин мо дар ҷои hello world метавонем дилхоҳ рақама нависем ва вақте ки аллакай мо рақама менависем, мо метавонем ира бе нухунак нависем ва Python мефаҳмад ки и ягон адад ва мо метавонем ҳамира даже ҷамъи ягон адад ё рақами дигар кунем ва запустит кунем, тоже ҳисобш мекунад. Инчунин мо метавонем дар дарани print ададора ба якдигараш зарб занем бо истифодаи звёздочка, ситора. Инам хел мекунем бачаҳо, зарб мезанем, ҳамаш дар дохили print ва дилхоҳ вақте ки мо агар ягон чиза чоп карданӣ бошем, мо ай ҳами print истифода мебарем. Ва ҳозир бошад бачаҳо, биё мо ҳамроҳи шумо номи худмонро print мекунем, штоби компютер моро салом бигӯяд. Мо нухунака мекушоем, дар инҷа менависем, мисол салом Амирӣ. Мо номи худмонро менависем, шумо номи худмонро менависем. Запускат мекунем. Ва ина салом Амирит буровад. Барои чӣ? Барои ки мо дохил т мондам, камтара саростима шидам. Айсар запустиш мекунем, салом Амирӣ, всё чётка, всё ништяк. Буровардесай. Окей. Баъди ки дохил и печат кард. Баъд чӣ? И чӣ хелиш кунем? Хай ном буфурад ки номи ошнота бигӯяд чӣ? Пускай ҷад менависи ошно. Ошно. Инам хел запустит мекунем. Салом ошно. Лекин биё и хелиш мекунем, штоби и ай мо номона бипурса, мо номона дохил кунем, баъд номимона салом бита. Иша чӣ хел мекунем? Ёзи мо запустит мекунем, просто худаш гуфтесай тамом. Барои и бачаҳо мо ай функсияи дигарӣ истифода мекунем. Ай функсияи input. Хоб, мо мекунем ном, и тағйирёбанда мешава аллакай. Ном баробари input ва дар дохили нухунак менависем номи худро нависед. Днухта пробел ва нухунака маҳкам мекунем, қавсани маҳкам мекунем. Инам хел мешава бачаҳо. Ном баробари input. Ой. И қавсама дар поён мондам, ина хелиш мекунем. Штоби вай нашава. Ошибка ната. Ном баробари input, номи худро дохил кунед. Print салом. Аллакай иҷада ошноро мо гум мекунем. Хел берунаи нухунак мо вергул мемонем ва ном. Ҳами тағйирёбандаро менависем. Бачаҳо нигоҳ кунед, дар ҷои и мо метавонем ира англисӣ нависем, метавонем ба урусӣ нависем, лекин дар ин ҳолат мо бояд дигаришам ҳамохелӣ кунем. Ва баъд як чизи дигар бачаҳо, иҷа агар шумо вдруг эни калон қайд навиштен, иҷадам бояд ҳамохел эни калон боша. Фаҳмидесен? Бояд ки ҳамаш якхела боша. Ва запускат мекунем, мебинем. Номи худро нависед. Мишка қатъи ҳамиҷа клик мекунем, ина дидем пробел мондагӣ. Клик мекунем ва менависем Амирӣ. Салом Амирӣ. Аллакай номи мара салом гуфтесая мисол. Мо бо ҳамира метавонам айсар F5 биҷиқам, ё нависам ки Баха. Мисол мега салом Баха. Хикаден? Боз запустит мекунем. Мисол менависем номи ягон ошно Али менависем. Салом Али. Аллакай чӣ номе ки ҳамиҷа нависем, ҳамура салом метаҳиҷада. Хит кардем бачаҳо. Ира меган оператори input. Чӣ чизеро ки мо дохил карда нишидем, именно ай ҳами оператор истифода мебарем. Ин ба дарси дуюми мо бачаҳо дар бораи функсияи input, яъне дохил кардан. Ба ҳамин дарси мо ба охир мераса ва давоми чизора бо дар дарси сеюм мегзарем. Хайр, то дарси дигар.